ҳарчанд 35 сол барои таърихи зиндагонии башарият муддати дароз ҳам набошад, аммо баъди ҳодисаҳои нангине ки дар ибтидои солҳои 90 баргузор гардид ва мушкилоти зиёдро ба вуҷуд овард, мо тавонистем ки бо раҳнамоиву ҳидоятҳои бунёдгузори Тоҷикистони навин, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти маҳбуби мамлакатамон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз тамоми монеаҳову сатҳҳо бигзарем ва воқеан як давлати барои ҷаҳон соҳиб ибтикор, соҳиб ташаббусро бунёд диҳем ва тамоми ташаббусҳое ки дар сатҳи гуногун ҳам дар соҳаи дипломатияи оби иқлим ва ҳам бо мақсади талқини сулҳ дар тамоми сайёра аз ҷониби бонуфузтарин созмони ҷаҳонӣ, созмони милали муттаҳид пазируфта шудааст ва ҳамзамон сатҳо ёдгориҳои моддию маънавие ки аз ҷониби ЮНЕСКО қабул гардидааст, дар маҷмӯъ далолат аз он доранд ки воқеан мо ба як марҳилаи рушди фарҳанг, адабиёт, илм, албатта иқтисодиёту саноат расидем. истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо истиқлоли сиёсӣ нест. Мо тадриҷан истиқлоли энергетикӣ ба даст овардем ва имрӯз Тоҷикистон яке аз кишварҳои содиркунандаи энергияи сабз дар ҷаҳон эътироф шудааст. мо аз он ифтихорманд ҳастем ки дар замони соҳибистиқлолӣ марҳилаи воқеан як густурда, як давраи бисёр самараовари фарҳанг, адабиёт оғоз шуд. бунёд гардидани китобхонаи миллӣ, осорхонаи миллӣ ва мисли ин даҳҳо китобхонаҳо, муассисаҳои фарҳангӣ, қасру коҳҳои фарҳанг, ин аз бузургтарин дастовардҳо, муваффақиятҳои халқи мо ба шумор меравад ки мо тавонистем дар ҳамин марҳилаи таърих як давлати воқеан ободу озод, давлати демокративу ҳуқуқ бунёд, як давлате ки воқеан имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ қариб тамоми кишварҳои олам ба расмият шинохтаанд бунёд диҳем ва на танҳо имрӯз барои 10 солҳо, ҳатто имрӯз бар ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон стратегияи давлатии рушди ҳазорсоларо ҳам матраҳ кардааст ки мо барои ояндаи наслҳо, барои ояндаи кишварамон ва барои пешрафти мамлакати азизамон бояд бо ибтикору ташаббусҳои созанда бояд саҳмгузору хидматгузор бошем.